дар як муассисаи давлатӣ кор мекардам, замоне кор мекардам. Роҳбарият супориш дод шахсан ба ман, ки аз ҳама кора даст каш, биё вокуниш навис. Фикрро навистам вокуниш, лекин маҷбурӣ. Ҳамин чизо ҳозир бисёр, бахусус имрӯз дар донишгоҳ, донишкадаҳо, дар омӯзишгоҳ, дар коллеҷҳо, ҳатто дар мактабҳои миёна бисёр шуда истодааст. Вазорати маориф ба ин корро бояд умуман омӯхта нашавад. Аз фикри шахсӣ ман вазорати маорифро масалан супориш медиҳам. Вазорати маориф масалан ректорро супориш медиҳанд, ректорро деканатҳоро супориш медиҳанд, деканатҳо донишҷӯёро супориш медиҳанд. Охир вазифаи декан ё вазифаи донишҷӯ вокуниш навиштан нест. То ҷое маълумот дорам, ки декан як факултаи донишгоҳ ба як донишҷӯ духтаре маҷбур мекунад, ки фейсбуки сохта соз, мустақил фейсбук соз масалан. охир ин кори донишҷӯ нест. охир донишҷӯ бояд дарс хонад. вазифаи донишҷӯ дарс хондан аст. вазифаи донишҷӯ 24 соат дар шабакаи фейсбук шишта вокуниш нишон додан нест. ректорон, проректоро, деканҳо, ноиби деканҳо ҳама хел маҷбур мекунанд, ки дар як соат мешинӣ аз баҳри кор, аз баҳри дарсат мебарӣ, аз баҳри корат мебарӣ, аз баҳри зиндагият мебарӣ. бин дар ютуб чӣ гапу гузор аст, дар фейсбук чӣ гапу гузор аст. як соата ту як мақола менависӣ, вокуниш нишон медиҳӣ. ҳатто на танҳо дар донишгоҳ, донишкаҳо, мактабҳои миёна, балки дар ҳама худи кумитаҳо, вазоратҳо, дар чандин ҷоҳо ба ҳама хел аст, ки чӣ буд маҷбур мекунанд, ки гир вокуниш нишон надиҳӣ. ҳатто дар ҳисоботҳои 3 моҳа, 6 моҳа ту чандта мақола зидди оппозитсионерро, зидди дигар чизо навистӣ. чанд ҳисоботе кори муассисае ки пеш мебарад, кори корхонаe ки пеш мебарад.